Салому алайкум, бародарои азиз, иншоаллоҳ, ки хуб ҳастен. Ҳар ки ҷое ҳастен, Худованд созу саломат бошен. Иншоаллоҳ, хуб ҳастем, бародарои азиз. Салому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракоту. Алайкум салом, алайкум салом, бародарои азиз. Ҳар ки ҷое ҳастен, Худованд соғ бошен, Худованд хуб бошен. Алайкум салом, алайкум басалом, алайкум салом, алайкум салом. Эй, бовар ки гаптон надон, як секунда 100 нафар ши. Алайкум басалом. Алҳамдулилло, созам хуб, бародарои азиз. Ҳами аввали аввал даромадем, бародаро, ҳами лайка биҷиқен. Ҳами 10 минута, 20 минуте ки эфир мекунем, камтар вақтмон камай, хостам, ки ҳамин масъалара беҳад звонок бисёре, занг бисёре. Ака, аэропортҳо маҳкам шид, занг, ака, аэропортҳо маҳкам шид, занг, ака. Ҳами бовар кун, ҳами уже чӣ дар кори, ҳами кадом бадбахти блогере, ки ҳамин корро карда, Худованд хорро гуфта гуфти ҳамун Аббоси Ғармӣ, ки ана чӣ ном дора, хори чӣ мегӯяд, хори вехи деволат кина. Каналта намефурӯшӣ, бихарем, мефурӯшем, бародарҷон, чӣ бане. Ҷаҳонгир, алейкум вассалом, алейкум. Лабай лабай гӯш кестам, бародари азиз. Та 150 нафарем. Ҳами биё, ҳами шердилона, бародарона, ҳамира 100 нафар зиёдш кунем лайка. Шердилона, не ки ҳами мардак бори лайка бимонем, 200 нафар шидагем. Ҳами мардак бори 200 лайкш кунем, биё. Далси чақчақ мекунем. Ганда гнати гап нест, браҷон, ҳами намефурад, куҷо тамошо мекунӣ, бародари азиз? Алейки ҳамад ба салом, алейкум ба салом. Ҳами шердилона ки лайка бимонем, ҳами 100 нафар, та 200 нафар одам як як бурд омад, гап нест. Аминҷон, гап нест, браҷон, Аллоҳ нигаҳбонат боша. Алейкум ако, идо қати раҳмат, раҳмат, идои ҳаматон муборак шава, идои ҳар ки ҷо ҳастен, Худованд нигаҳбонтон боша. Лайк кардам, Ҷаҳонгир, гап нест, худо гаптон надор. Мара шинохти, Ҷаҳонгир? Директори не, нашинохтум та. Алейкум ака, сози хуб, алҳамдулилла, ясмина бону худ сози хуби, саломатӣ хуб. Э, 250 нафаре, биҷиқин лайке, бача. Ид идо ҳами хотири ид бикунем, 200-та лайкш кунем, ба бигум гаптон де, подписчикои беҳтарин дорам. Тахминан чанд суммаи кор мекунам? Нафаҳмидам, бародар. Ман Умекҷон, сози браҷон, саломатӣ хубай. Э, бача, 250 нафарем, биҷиқин лайка, шерои нар. Э, ба худо гаптон, ба худо билет 01. Бародари азиз, нашуди билет дар ватсапам бинависен, илтимос, дар ватсап бинависен, тоқа ватсап да, бародарои азиз, тоқа ватсап да. Хоҳиш мекунам, ки тоқа ватсап да нависен билета. Иншоалло, ки ҳамара ҷавоб метиҳем, ҳамара. Барои хотир, бародарои, 200, 300 нафаре, лайка меҷиқем, бародарои азиз, ҳама каса лайка меҷиқем. Фақат ватсап да менависем, бародарои азиз. Ман номра мемонам, тоқа да ватсапаш бинависем, бародаро. Иншоалло, ки баъди эфир, ҳозир не, ки баъди эфир ҳамара ҷавоб метиҳем, иншаалло. Таи 200 нафаре, не ки ҳеҷ ка лайка намеҷиқем, намиш безебайда. Э, гапта бугӯ, бародарои азиз, ҳами лайка 200 кунем, ҳами чахчаха сар кунем, ҳами мардак бурида, ҳами лайка 200 мекунем, бародарона. Ҳами маслиҳат мегӯям, бародарӣ, баробарӣ, лайка 200 кунем, биҷиқем, ҳама каса лайк, лайк монем. Ҳами бародаро, инам хи лайка дафтеса, инам ҷия икса. Бахшид, бародарои азиз, инам инам ҷия икса, инам икса биҷиқем, инам ҷия лайк ми лайка биҷиқем, бародарои шерои нар, биҷиқем лайка, ҳами 200-ш кунем. Наша гап, гап, гап нест, гап нест, бародарои азиз. Ҳами 200, ҳами бародарона, бародарона мегум то. Ана, бародарои азиз, нашоти ҳамин чиз беҳад чанд рӯзи зангмон мезананд. Ҳами салому алейкум, ака, аэропорта маҳкам кардан, салому алейкум, ака, аэропорта маҳкам кардан. Бародарои азиз, ин гап дурӯға. Ягон намуд аэропорт ягон ҷо маҳкам нест. Ин ҳама 100%. Ҳо, якду рейдо ҳаст, иншоалло, ки паси сар мешавад. Фақат ай мо чия, бародарои азиз? Фақат дуо кунем, ки Худованд тезтарак ҳамин рейдора ай болои сари муҳоҷиро бигирад. Ба ҳам хотир, бародаро, биҷиқен лайка, паҳн кунед ҳамин хабарро, бародаро фаҳма. Ман эфира именно барои хотир эфир кардем, эфира удалить намекунем, бародарои азиз. Баъди эфира касе ки ҳам тамошо мекунад, мақсад, бародаро бифаҳманд, ки ҳамин аэропортҳо маҳкам нест, бародарои азиз. Ягон намуд, ягон аэропорт маҳкам нест. Ҳама рафта, ҳама омада, 100%. Иншоалло, ки ман худам ҳозир наздикӣ ҳамин аэропорт намоз бемалол рафем. Бале, бале, нашоти намози ид, иншоалло, бо пага, иншаалло, аввалаш Аллоҳ, ана чӣ ном дора, ай, номруро хато навиштагим. Аввалаш Худованд худаш, пага, иншоалло, ба хости Аллоҳ, азан бинависаш, ман сарака бинависимаш. Ана чӣ ном дора, аввалаш Худованд худаш, не ки Ана, намози ида, иншолло, ба хости Аллоҳи меҳрубон чӣ мекунем? Ана, ба хости Аллоҳи меҳрубон пага видео мекунем намози ид. Аввалаш худованд дар тарафи, ана, Балашха, дар масҷиди калоне, ки масҷиди сохтестем, дар бари ҳамун намози ид мешавад, бародарои азиз, иншааллоҳ. Пага намоз, соат, время, ҳамаша пага видео карда мемонам, иншааллоҳ, ба хости Аллоҳи меҳрубон, иншааллоҳ. Аввалаш худованд худаш, иншааллоҳ, ки Азамҷон айсаракаб наисташ, ав яккасаб наист, монаш удалить кардем ина. Ба ҳамин хотир, бародарои азиз, регистрация тамом шудагӣ боша, Истанбул гузарӣ запрет меша? Не, иншаллоҳ, намеша. Ба он хотир, бародаро, ҳазор раҳмат барои дастгиритон. Тай 300-400 нафар тамошо кардистен. Хостум ҳамин хабара бирасонам: ягон намуд аэропорт, ягон ҷо маҳкам нест, ҳама 100%. Фақат бихӯрем, бигардем. Ҳар ки ҷое ҳастем, дар ҳаққи ҳақдигар дуо кунем. Дар ин рӯзи ид, боз ҳам мегӯм, худованд ҳар ки ҷое ҳастем, нигаҳбонтон боша. Беҳтарин, беҳтаринош ҳастем. Ҳар ки ҷой бо мегӯм, ҳамин як бародаратон дар як пастия дастгири якдигар бошем, бародарои азиз. Боварам кунед, ҳамин лайки кардам, гап нест. Барои бародаро, ки суханҳои хуб ме. Салому алейкум. Билето арзон шидан? Баъд ид, иншолло, арзон мешавад. Ҳозир билето арзон нест, баъд ид, иншолло, ба хости Аллоҳ, баъд ид арзон мешавад. Ку бугӯ, ҷо бо чӣ дурӯғ мегӯӣ? Афзалшоҳ Ҳуфизов, Аллоҳ нигаҳбонат боша. Маъқул нест, бобро, бира, киҷо чӣ мекунӣ? Дар Питер нома соат чанд чандум да, додарҷон? Бародарои азиз, пага, иншаллоҳ, ҳами ҳама каса канала подписка кардагӣ бошен, пагаҳ навор мекунам то абетора, иншаллоҳ. Ҳамааш, кадом шаҳрҳоеро ки мақсад, бародарои азиз, бидонам, қатъи соатош, қатъи ҳамаш мемонам, ки соати чанд дар киҷо, соати чанд дар киҷо, ҳамаша мемонам. Ба он хотир, бародарои азиз, ай Тоҷикистон билет чанд сум? Бародарои азиз, ҳозир намедонам, ай Тоҷикистон аз ёд ман ҳамаро намедонам. Лайк 138 задам, гап нест. Исфандиёру, Аллоҳ нигаҳбон. Салому алейкум, ака, билет. Бародарои азиз, насчёти билет ин ҳамҷози номро менависам. Бародарои азиз, ина ҳозир инҷо ав як каса менависам. Ҳама фақат дар Ватсап не, занг назанед дар чӣ ки, ана, бародарои азиз, наметонем чӣ карда, барои ки ҳозир ба ҳам телефоне ки чиай дар прямой эфир шидагиём. Ҳозир, бародарои азиз, ман закрепить чӣ мекунам, бародаро. Нашидаси закрепить чӣ када. Ина, бародарои азиз, ина закрепить чӣ кардам. Ина азам наистаги агар каса. Бародарои азиз, гаптон надорам. Барои лайкотон, барои ҳамаштон, беҳтарини беҳтарини. Худованд ҳар ки ҷое ҳастед, нигаҳбонтон боша. Ҳар сухане, ҳар чизе ки мегӯян, ҳамаро аҳамият натӣ, ака, ба пеш. Гап нест, брат, ба худо, гаптон надорам. Бовар ки ҳамин як чиро барои бародаре, ки аз дунё гузашта буд, ана, ростӣ, ҳамро навора кардам. Ҳама шав мондам, саҳар дар ҷое рафтем. Бовар ки, рафте, вақте морг дуромадам, масалан, документатсияша чӣ карда, гуфтам, мекунем. Ҳамихе дуромадам, гуфтам, примерно чанд сум меша, ки ман мисол расчёт қати кор кунем да. Ҳамихе дуромадам, гуфтанд, ки 120, 125 000 гуфтанд. Ганда зиқ шидам да. Хе биромадам, ҳамун морга, больница калони, ҳамун чия да, зиқ шидам. Ман гуфтам, иқа сум ай куҷо меоем, ака, мо ира роҳӣ мекунем? Ана, биромадам, бачаи Доғистон, бачаи тоҷик гуфт: «Брат, чо сол?» Масалан, морг ба ҳардаш ҳами 5 метри дуранда, иш метри бо иш сетка. Гуфт: «Чо случай, какой-то?» Гуфт: «Родственники умер, чо?» Гуфтам: «Не, брат». Ну, бархи фаҳму, тоҷикон ҷага фаҳм. Гуфтам, хеле. Гуфт: «Чо ты, брат, не переживай», гуфт, «сейчас это буду решать». Гуфт, доғистонӣ бача буд. Ту представь, бачаи доғистонӣ буд. Бачаҳои тоҷик ҳамҷо падарашон дар раҳмат, ки ҳамҷо ҳар дар алейкум ба салом, акай Миралӣ, дар ҳар то 2 рӯз ҳамҷо, 2 рӯзе ки сбора кардем, бовар мекунӣ, бачаи доғистонӣ, урусай, доғистония, чеченай, қирғизай, узбекай, тоҷикай ку, ин кадоми мия ку, ам я охранник буд, ам кадоми больница медруя, больницаи калона, стройка рафтист ба парашда, кадоме ки медрумад ку, фарқ надорад чӣ корай, чие ку, аяла ман када сум ҷамъ кардем, 100, намедонам чанд, ба ёдам нарафта, чанд ҳазор дар ҳам чиш монде, дар чекшам ҷа роҳӣ карда буд, апаш мондем. Ҳамин кадоме ки роҳӣ кеса, бовар ку, хеле хел бугум. Гуфт: «Не переживай, брат, это Аллах буду помогать», бугу, «не переживай», гуфт, «никогда». Бачаҳо, биёем, ба ҳама каса масҷиди Балашха дастгирӣ мекунем, иншаллоҳ, иншаллоҳ, иншаллоҳ. Ҳоҷӣ, дошта бошӣ, ба қапанат чӣ мешавад, рост Тоҷикистон ё ки не? Не, алҳамдулилла, тенҷи, хеле тониш нестем. Ба ҳамн хотир, бародарои азиз, ба худо ку, дар байни 2 соат, 3 соат ам бачаи доғистони ку ҳамҷа истод. Ака, манам авиакасса дорам, чӣ хел бонус куша гирам? Ҳаётҷон, дар Ватсап навис, бародарҷон. Ҳақиқи ман чӣ хел фаҳмонамад. Зинда бошӣ. Бовар кунед, дар байни 2-3 соат, 2 соатам нашид, ам бачаи доғистонӣ кадоме мегзарад, ради Аллах, сколько ты сможешь, мега, вот это такой случай, мега, брат. Бовар мекунед, дар тоҷики химон баъзе тупоёша дидам ку, дади ҷаноза гуфтем, биён ҷаноза кунем ку, наомадам. Представить мекунед, тоҷикои хид модан амҷа. Э, мега, ман кор дорам, э, мега, э, 5 минута, мега, бор ҳуч кунем, барем бодорем. Тоҷикои химон, доғистониё, медони, омадан. Назанед дар вақти эфир, илтимос, шерои, дар вақти эфир занг назанед, илтимос. Бовар кун ку, ганда немхе чие ку, бародари азиз, бинавис, бародарҷон. Агар мақсад, бародари азиз, гапи чи ма чие, бародарҷоно, мақсад ҳамин немисем. Субҳоналлоҳ, ҳамиқа мефаҳмам, ки дар эфирм боз занг мезанад, ба эфирм боз занг мезанад. Субҳоналлоҳ. Бародарои азиз, алейкум басалом. Маям Зарина, Сабина, кадом Зарина, кадом Зарина? Ба падар гузаштагон доверенность, бо падар гузаштандам доверенность дар кор не, падарат боша қади доверенность дар кор нест. Бародарои азиз, илтимос, дар вақти эфир занг назанед, хоҳиш мекунам. Гуфтам, ки дар Ватсап бинависен, кадоми чи гапи, дар Ватсап нависен. Аэропортҳо мегӯянд, маҳкам шуда. Кадом? Ягон аэропорт маҳкам нест, бародарои азиз, ҳама 100%, ягон чи нестай. Ба ҳам хибр нестам, ки мардум бидроя. Ҳамин чиза ман хостам, ки фаҳмонам, ки ҳеҷ гап нест, ин гап дурӯға, ягон аэропорт ягон ҷо маҳкам нест. Акаҷон, ман, акаҷон, ман патентма московский, худам дар Москва да қапан, ягон чи меган, чи меган, бародар? Мебаранд, штрафат мекунанд, ягон чи намеган, мебаранд, штраф. Раҳмат. Ба ҳам хотир, бародарои азиз, ҳама каса бо мегӯм, дастгири якдигар бошем, бародаро, ҳама вақт. Чӣ дурӯғ мегӯй, маҳкам гуфта? Бародар, ман маҳкам гуфтам, ки вақте маҳкам мегӯй, ҳама медуря. Хостам ҳамин чизе ман ба мардум барасонам, фаҳмидеси, бародарҷон? Наифодат ҳамин бародар Али маъқулот нест, бобро бирохи, ҳамин шарта, ҳамин хита гапи бугинта дамҷа бирой бугӯй. Охи, камтарак ай худо битарс. Ин ҳами чиза ку, ин ҳами чиза 10 бор мегӯ, занг назад, дар ин байн боз занг мезана. Шарта ин бардорам, ягон гапи созат бугум, бахта хафа шавай. Ман депортам, чӣ кор кунам? Депорти, бародарҷон, бобро бира, ягон ҷо ки як ҷой дар кор ки мақсад проверка накунам, бародарҷон, як ҷой дар кор будро, ки проверка накунам, таки биқапан, спецприём рост. Бародарои азиз, алейкум басалом. Илтимос, бародар, илтимос, илтимос, чӯ ба тоҷикӣ намефаҳмед? Дар эфир мегӯм, занг назанед ҳамин вақта. Салому алейкум. Чӣ ба дурӯғ мегӯӣ? Мирғ дар хонатон ай бос аниқ маҳкам шида, ки, бародари азиз, бо ҳамҷо бо мегӯмтон, бародарои азиз, ягон аэропорт ягон ҷо маҳкам нест, бародари азиз. Тра бародаро одам, охе, бародаро, одам гуфта, ман эфир кардам, ки занг назанед дар ҳамин телефоне, ки эфир ҳамин ман бардорам, мембирам род. Та агани ҳайвони, агани тра моанги одам гуфтесам, 10 бор аввал эфир гуфтесам, ки занг назанед дар ҳамин вақт, Ватсап да бинависед, 10 бор гуфтесам. Кас сивясас нест, дар байн медуранд, медуранд, мепартоя эфир. Илтимос, бародарои азиз. Ба чӣ дурӯғ мегӣ, аэропорто маҳкам? Ҳамун гапа рост мегуфтӣ, иншоаллоҳ. Бародари азиз, биё, маъқулот нест, биро, бира, тамом, всё. Ҳамин фаҳмидӣ? Там номот ба худат маълум аст, саибчат мекунӣ, саибчат ном падаратро ба умед ном мондаги, таимчам, таимчам, паимчам кадаги. Охи, номи хита бинавис, баъд биёҷа гап зан. Ҷавоб надод дести мара, ака. Алло, гӯш кестам, бародарҷон, гӯш кестам. Чиба да видеот навиштагӣ ку аэроп? Барои бародар, барои дар омадан, ки ҳама вақти гап ҳама медрӯя, ҳамин рӯз дар рӯза 100 бор одам занг мезанад: «Салом, ҳамин ака, аэропорт маҳкамай?» Намедонам, кадом оқи падар ҳамин видеора кардагия, ки аэропортҳо маҳкамай. Кадом оқи падар ҳамин видеора кардагия? 100 одам дар як рӯз занг мезанад. Имрӯз безор айҷонат мекунанд: «Ака, аэропортҳо маҳкама, ака, аэропорт». Фақат ҳамин занг ҳамин. Э, бародаро, ҳамин оқи падар ки ҳамин видеора кардага, роиш кунам видео, ман як видеош кунам, паданалата, ки пас система дар блогери бира, тем қаври блогери хитоб дар дигар тема, гиҷо вақте намефаҳмӣ, намедонӣ, гиҷо видео мекунӣ. Рӯз то бега вага 300, 400 сара пакар мешавад. Соати 2-и шавай занг мезана: «Ака, ҳамин гап ростай, ҳамин чамтажиги, ҳамтажиги нафоридимта хебра ҷама, ягон чи нестам туда, фаҳмидистӣ?» Ба ҳам хотири, бародари азиз, бо мегумтон ки, бародари азиз, ягон чи маҳкам нест. Иншолло, видео мекунем, ҳамаша бо худтон мебинем. Хоб, бародари азиз, ҳам хостам барои ин видео кунам. Аллоҳ аз ҳаматон розӣ бошад. Ассалому алайкум варахматуллоҳи вабаракоту. Ягон саволо боша, бародари азиз, бо мегум, ягон саволо боша, ин ҳамин номрода ватсап дода, ватсапи мо бинависен. Ассалому алайкум варахматуллоҳи вабаракоту.